ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Сауду ТЖ, мардуме ки дурай ватананд, мардуми ютуб, шахсиятое ки ба хотири харид кардани мошин тамошо мекунанд. Имрӯз 9 январ соли 2026 сол навори мошинои арзон пешниҳодтон мешавад. хушрӯ тамошо кунед. баъдан шумо низ хона, замин, мошин, квартира, аппарати техникаву компания, офис, хулоса чизе ки барои реклама дорен дар ҳамин ватсапи Сауду ТЖ ахираш 9997 рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастад. нарх наво аз 3500 сомон сар мешавад дӯстон то 60-70 сомонира. любои маркаи мошино ҳастад. мошиное ки сасянои соз, нархҳои арзон, хадавоянд, яъне ки бисёр талаботшон зиёда, нархҳои арзон, запчастҳои арзон дора. наворатон кунем тамошо кунед. маркаи опело бисёрай. мерседеси арзонам дора, наворашро мекунем. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасона бошад. дӯстон, мегзарем ба аввалин мерседеси фурӯшии равонкардагӣ. Мерседес Benz C-класс, мерседеси солаш 99 сол равон кардан ки дар ноҳияи Фархор қарор дорад. мошинча коробкаш автоматай, мотораш 1.8, чихӯлои кожни таксаридор задагӣ, бензин ва газай плюс гази евро 4 қатӣ, мотораш 1.8 автомат дӯстон. ҳуҷҷато бучидагӣ, 4 баллон нав нормали, мотор хадавой мега 100%, краска тоза. хулоса ки мерседес хари серьёзный бошен, агар любители мерседес C-класс бошен, агар ина марҳамат дар рақамҳои ватсап ахираш 1879 муроҷиат кунед. маълумоти пурра оиди мошин, ягон саволҳои иловагӣ барои харид кардани мошин метавонед аз думи канали мо занг бизанед. салон кожа, таксаридор, система музика зур, қадду қомат фасон, мордаи нав. занг зад пурсоншед. мегзарем ба дуюмин астраҷии равонкардагӣ. Opel астраҷи равон кардан ки дар ноҳияи восеъ, солаш 2000, нарх 55000 сомонӣ. бензин ва газ, мотораш 1.6, коробкаш механика, инжектор дӯстон. нигоҳ кунед бачаҳо, 1.6 инжекторӣ. ҳамин инжектор аями 16 хубай, ҳамин прастоишам хубай, чунки хай 16 камбуд дар чиай, вақте ки ремень кан клапано мезанад. прастоиш хай кашиш ба мақсаду безеб мешавад. инжектор бениҳоят хубай. хулоса ки моторои инжектора тавсиятон метем. 55000 мега, солаш 2000 дӯстон. мошин кам гаштагӣ, састяниш просто зури бадай, хай акада сум дар кор савдода мондан. аз он мо гап занед. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, сарапин, треши надорад, утилизатсия дорад, документош то моҳи мая ҳастай. газа бижиқ бачаҳоча, ина занг биза аз думи канали Сауду ТЖ. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед, Мамадшариф бигириш. дӯстон, мегзарем ба сеюмин астраши равонкардагӣ састяни соз. Opel Astra шастае ки фурӯши соли бароиш 2006 сол дар шаҳри Нора қарор дорад. яъне ки дар ҳами компанияи чӣ мегӯянд, ҳаму таксида хулоса ки кор кардаест. бародари азиз, мошинча дар шаҳри Норак 45000 сомон нархаш, бензини холӣ, мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, рақамҳои дастӣ ахираш 0807 занг бизанед бачаки азиз. рақамҳои дастӣ ватсап рӯи экрани шумо. алиш намешава,
ҳуҷҷато то охири моҳи мая ҳастай утилизатсия дорад. Состоянии соз ҳолати нахаду мошинча дар шаҳри Нурак 45000-2600 сол. Хеле нархҳо дӯстон, хеле солоқати бениҳоят камай. Ҳай кадомитон мисол серьёзни харидорӣ оштон шава бигиранаш. Акада сум дар кор савдо мекунад. 45000-2600 сол Астра аши фурӯшӣ дӯстон. Мегзарем ба чорумин мототсикли фурӯшӣ. Мототсикли фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Темурмалик дар қарор дорад. Мототсикли дастӣ ҳай мекунад мегарда нахадуай ҳай акада сум дар кор савдо дамондан 7500 сомон пашти бепулаш кардан бачако. Ина кадомитон эҳтиёҷ ба мототсикли арзон дорен, ина оштон шава. Фақат бензини холиай, телефон, ватсапша мегзорум. Занг бизанед аз уми канали мо. 3500 сом мотороша, коробкаша, хадавоиша, хоб ҳуҷҷатош чанқа ҳаст нест, мошин истеҳсоли киҷоай ҳамаша хулоса ки занг бизанен пурсон шавед. Иншоалло бо арзонтон када мета. Фақат аз уми канали мо занг занед. Вақте ки Савдотеҷа реклама кард, аз уми Савдотеҷа занг занед. ҳозирашта 3.5 муомилаш қати бачоша. Фақат бензини холӣ ҳолати нахаду ҳолати беҳтарин қарор дорад. дӯстон мегзарем ба панҷумин Vectra Bay равонкардагӣ. Кузов универсал Vectra Bay каравани бачаку азиз. Мошин дар ҳисор. Солаш 98. Бензини газ. Коробка механика. 28000 нарх. Мотори 1.6 қабурғагӣ. ду рақамро экрани шумо. Ҳуҷҷатҳо утил надора. Краска тоза радной алишна мешава. Сум дар кор. Мошин пол оборот мега. Электропакет, чашкиҳо 100%, безбарид, без кафидагӣ. Фақат бензин, салон тоза, кондитсионер ҳаст. 2 сол шин мега мошин хона дабод махрд дар Россия. Усто қати бира бин, биё бин, проверкашка иншоалло ки маъқулот мешава. 98 сол 28000 сомонӣ. Занг зада маслиҳат карда бигирен. Шаҳри Ҳисори Бостонида қарор дорам. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед, фикротона комментария кунед. Кадом маркаи мошин дар коротон дар комментария нависед. Худохоҳад мо пешниҳодтон мекунем бачаҳо. Мегзарем ба шашумин Мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz E-класси краскаи сафед дӯстон азиз. Солаш 97. Истарафшани Бостонида қарор дорад. 45000 сомонӣ нархаш. Бензин ва газ, мотор 2, коробка механика. ватсапша мегзорам бародар азиз. Алиши вариант дора. пешниҳод кунен, маъқул боша алиш мекунем. Моторош 2 кашиши зур, бензин гази арзон. Хуб дар ҳолати хуб қарор дора. Техас мотор утилизатсия дорад дӯстон азиз. Бензин газ ҳардаш кор мекунад, плюс гази евро 4 қати. Ина дӯстон азиз, қадду қомат фасон, мордаш зур, қисми дохили мошин тоза ҳак, коробкаш механика. Мотор 2 фурӯшӣ 45000 сомонӣ. Боз худохоҳад муомилатон мекунад. Кадом маркаи мошинда любителен? Ягон мошин ба таби дил ёфтен ё ки наёфтен? ҳаракат кунен, комментария кунен. Кадом мошине ки қимати бад меғалта? Мада занг занед, хидм арзон кам метон бачаҳо азиз. Мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry фурӯшӣ ҳастае ки 2005 сол, соли барориш. Мошин дар Душанбе 53000 сомон нарх. Фақат бензин ва газ. Объем 2.4, коробкаш автоматика. Моторш калон набошад, не ки газ арзон бачаҳо. Занг занед, масъя кунем, бигиренеш. WhatsApp ахираш 7093 занг занед. Мошин дар ҳолати хубай. Коробкаш автомат. ҳуҷҷатош то моҳи апрел. Утилизатсия дора. Айпеш камтар муомила дора. Camry 2005 53000, 2.4 автоматика, бензин ва газ. Занг бизанед, чахчах карда бигиренеш. Навор чихелай. Мошино арзонан, қиматан. Кадом маркаи мошин дар кора насен. Баъдан дар аввали видео, дар охири видео ҳами WhatsApp-и Савдотеҷа мондагиай. Шояд ягон хонаҳай, мошинай, заминай, квартира чизе дорен, рӯй кунед, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем бародар азиз. Аз Савдотеҷа реклама кардан, аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан. Мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Nexi Daewoo Nexi аз учёт бировардагӣ тайёр 12 бигем хато намекунем. 95 сол, соли барориш. Daewoo Nexi дар ноҳияи Рӯдакӣ 17000 сомонӣ нархаш. Краска тоза.
сӯзишвориш бензини газ. Мотор 1.6 коробка механика срочно фурӯхта мешавад. Савдо дар болои капот. Мошин дар ноҳияи рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе. Утилизатсия ҳастай документу буд шидагиай, яъне ки буд мешава. аз учёт бировардагӣ тайёрай. Мошинча тапа тайёр мегирен 600 ёки 700 сомонда банумтон мекунен. Зиндагӣ ҳай када мегардем бачаҳо. аз уми канали мо муроҷиат бикунен. вақте ки мошини равон мекунен адресоша пурра рой кунен. вақте мошини рой мекунен видеонавори фасон карда рой кунен. тамоми қисми мошина видео кунен. ҳамин харидоро бинаву серӯзниё занг зана бачаҳо азиз. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. Lada Vaz 21 15 фурӯшӣ ҳастай ки солаш 2007 сол. ана марамадусон мошини арзон, қадду қоматаш хушрӯ. мошин дар Душанбе 2007 сол, соли барориш, нархиш 17500 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ. моториш 1.7 коробка механика. мошинча дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллон нав, 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия дорад. 2 бампер краска мега тамомсон азиз. бардоро моториш инжектора 1.7 инжектори қатъияй. мошинча аз учёт бировардагӣ тайёр навозих. занг занен маслиҳат кунен дальши маълумот бигирен дӯстон азиз. телеграм канал дорем бачаҳо. айшмоя хоҳиш ҳамин силкаи телеграм канал дар комментария дар ҳамин телеграмтон дар ҷои пост Савдо ТВ нависен. хоҳишай ҳаматон 1-10 нафар нависа мега телеграм топ мебуроя. айшмо хоҳиши бародарона. даҳумин мошини фурӯшӣ. BMW 5 фурӯшӣ ҳастай ки солиш 98 сол дар Душанбе қарор дорад. 35000 сомон нарх дорад бародар азиз. ина қадду қоматаш беҳад хушрӯ. хуб коробкаш механика, моториш DVD, бензини холӣ. дар ҳолати хубай. транзити тайёрай дӯстон азиз. ҳуҷҷат налог утил нав кардагӣ. салон кузов тоза. мотор коробка 100. бензини холӣ. расход 10 литрда 100 километр мегардид. савдо дар пеши мошин. муомилаи хуб дорад. срочняк BMW 5 98 сол. дӯстон ирӯза навори мо ҷамъбаст шид. 35000 BMW меган. баъдан барои реклама хона, замин, мошин чизе дорем муроҷиат кунед. худо хоҳад навораи моро мошинхаро тамошо мекунад. фақат бачаи азиз ина сериёзи мошинфурӯшотон рӯй кунед реклама карда фурӯшда гузорем.